ин порчае аз намоишномаи модар барои мамонча мебошад. Он саргузашти филбачаеро дар бар мегирад ки барои ҷустуҷӯи модари хеш мебарояд. Намоишномаи мазкур дар театри тамошобини ҷавони шаҳри Хуҷанд ба саҳна гузошта шуд. Дар он 10 нафар ҳунармандон нақшофарӣ карданд. 4 нафари онҳо кӯдакони майъубият дошта мебошанд. Намоишномаи мазкурро ҳунармандони театр дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Рангин Камон таҳия намуданд. мақсади имрӯза намоишномаи мо нишон додан ба мардум ки чӣ хел кӯдак новобаста аз он ки солим ё ин ки бемор меҳри модар ба муҳтоҷ мебошад. ин намоишномаи дуюм инклюзиви мо мебошад. намоишномаи якумро мо соли гузашта моҳи январ намоиш дода будем. дар намоишномаи якуми мо мурғобичаи безеб асосан модарони кӯдакони имконоти маҳдуд дошта дӯстони онҳо хоҳарони онҳо иштирок карда буданд. ин намоишномаи мо ба акнун мо 10 нафар бачагон иштирок дорад. 6 нафар ин ҳунармандони ҷавони театри тамошобини Наврас мебошанд. 4 нафар кӯдакони имконоти маҳдуд дошта мебошанд. дар намоишномаи мазкур бевосита худи кӯдакони майъубият дошта дар тамринҳо иштирок намуда нақшофарӣ карданд. бинобар гуфтаи масъулини ташкилот ин таҷриба натиҷаи хубе ба бор оварда истодааст. дар ин намоишнома якумин бор кӯдакони мо бо ҳамроҳи кӯдаконе ки бо онҳо шинос набуданд дар як саҳна бозӣ карданд. дар ин ҷо дар давоми ҳамин репетитсияҳо ҳам кӯдакони солим ҳунармандони ҷавон дигар шуданд, ҳам кӯдакони мо дигар шуданд. онҳо дӯст шуданд, якдигарро мефаҳмидагӣ шуданд. ман давоми ҳамин вақти тайёриҳо медидам чӣ хел кӯдакон бо якдигар салом алейк мекунанд, чӣ хел онҳо мисол кӯдакони солим ҳаракат мекунанд ки ба кӯдакони мо ёрӣ диҳанд. кӯдакони мо бошанд баръакс мехоҳанд баробари онҳо бошанд. ва он чӣ ки мақсади ташкилот сохтани ҷомеаи фарогир барои кӯдакони маъюб мебошад, аллакай дар рӯи саҳна як аллакай ҷомеаи майдаи фарогир ташкил карда шуд. бо умеди пайдо кардани модараш филча бо ашхоси гуногун рӯбарӯ мешавад. воқеаҳои гуногунро паси сар менамояд. аммо ҷустуҷӯҳояш бенатиҷа намонданд. филча модарашро пайдо кард. ин бори аввал аст ки кӯдакони майъубият дошта мустақилона дар саҳнаи калон ба нақшофарӣ машғул мешаванд. онҳо дар баробари пайдо кардани дӯстони нав инчунин истеъдоди хешро сайқал медиҳанд. нақшофарии ин кӯдакон аз ҷониби тамошобинон бо қарсакҳои бардавом пазируфта шуд. дар театри мазкур инчунин наворе аз ҳаёти ҷавони соҳибистеъдод намоиш дода шуд. бинобар доштани бемории падару модар ӯро танҳо гузоштанд. бинобар маълумоти масъулини ташкилоти ҷамъиятии Рангин Камон ба саҳна гузоштани намоишномаҳои нав бо иштироки кӯдакони майъубият дошта дар оянда низ ба нақша гирифта шудааст. гузориши уғлои Раҷаб ва Фарзона Зикриёева, Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.